Мо шуморо хуб мешиносем, алҳамдулиллоҳ, Худованд нигаҳдортон бошад. Ман ҳамата мешиносам, Худо раҳмат кунад падаратона. Худо дар ҳифзи Худо бошед, Парвардигоро. Мо нав аз қарибӣ аз ватан омадагием. Ҳаминам мегӯм ба шумо, ки ба қарибӣ Данғара вилоят мешавад. Панҷ ноҳия. Алё? Бале, бале, гӯш дорем, бародар, гап занед. Панҷ ноҳия: ноҳияи Ёвон, ноҳияи Норак, Ваҳдат, Данғара, Кангирт дар Данғара қуш мешавад. Баъд вазъияти Тоҷикистон беҳад Ёвониё данғарагӣ мешаванд, ака иҷоз, ёвониё дигар данғарагӣ мешаванд, Ваҳдат ҳам данғара мешавад. Ин аниқай, ин аниқай. Норак, Ёвон, Ваҳдат, Кангирт, бо куҷо? Панҷ ноҳия да, марказ Данғара. Номи Данғарара Сомонҷон мекунанд, чӣ мекунанд, ноҳияи Сомон? Мумкин Марьямаш монанд, ҷош медонӣ. Мумкин Марьямаш монанд, мумкин. Хай, ака, дигар таваккалш ба Худо. Бале, саломат. Мо маълумот расидагӣ буд, ки ҳамита бояд бишава ва Раҳмон чӣ ном дошт ҳозир, Юсуф, не, Юсуф Раҳмон не, уно дигариш, Сумбулоғо, Асадулло Раҳмон раиси Данғара мешавад. Ба пулои дуздии калон қабидагишанд вақти ҳамун вазифафурӯшиш, бояд ҳамин пулои дуздиш Данғараро обод кунад. Ира барои мо пеш расидагӣ буд, ки ҳамин хел аст. Бале, саломат бошӣ, бародари гиромӣ.